Я биақли ай гуда қас як кас дигара гуфти гапо қаси мусора ай исо мегири гуфтиам я маталас ай чи гудак чи гуноҳ дора ки қасша ай дига мисол қаси падарша ё ки ай фарзандиш мегира гуноҳ кард падараш дар рӯи гуноҳш наказатиш ки бифаҳмониш ки ту ҳамихе гуноҳ карди ё ки мисол як чи ҳакама дидам мардакоро ҳам дидам ки фарзанди хича мезанад дар ютуб дидам занакш ҳам дидам ки фарзанди хича мезанад имада маҳкум нестам ин кор мани занои ҳозира мисол андешаҳошон дигар хела фикр мекардам фарзанд назадам вай кардам нисбати ман шавҳарам бо дигар фикрош не нодуруст ба фикри ман хеле модарора ай ҳуқуқи модари чихе россия дора ҳуқуқ мебурора маҳрум кунанд монба ба қадри фарзанд бараса одамо ба нохуни фарзанд зора як тахта бизананд чӣ хел меши ту гудак як нимсола дусолара меха мезанӣ хеле модаро ай ҳуқуқи модарӣ маҳрум кунанд ана баъд ба қадри фарзанд мерасанд ба қадри зиндагӣ ту барои як шавҳар шуди бихез кӯдак ҳами хел кун ҳава ягон чӣ шава касал шава бумра ту чӣ вай ам инсон ай одам ай тифлай вай зан як чизи тезӣ дорад дар ҳаёташам як тез мешавад баъд камтар пас сабр мекунад пушаймон меша любой одам пушаймон меша шояд вай ҷарима кана шояд вай дарсое ки мақсад фаҳмондагӣ кана дар кор мақсад хотя бы ду бор се бор аки ҷарима карданам ман мефаҳмам ки ҳозир камтар мушкила барое ки ҳозир ҷаримаам хай вазбин ва 100 сум 200 сум намешавад 1,5-2,000 зиёд мешавад но все равно маҳрум кардан это не вариант мақсад я оилаводаш шавҳараша модараша агар имконият доша акаш допустим апошкати шишта ҳамин маслиҳата кана кор мақсад як бор ду бор фаҳмонда сем бор мефаҳмонӣ ки ҳамин фарзанди шумода мақсад намеарзад мардако чиянд занако да занако чӣ нестанд ҷа бисёр ҳамин мардако винаватане мардако винаватан ма хиёл мекунам баъзе фикр мешавад ки бисёр мумкин ин ҳамчун қассос бошад нисбати шавҳар ҳолате мешавад ки бисёр модарода душворӣ мебиёяд ҳолате мешавад ки модарода душворӣ мебиёяд ҳолатҳое ҳастанд ки бисёр ӯ модар бе шавҳар аст танқисӣ мекашад ӯ кӯдак чизе мехоҳад ай ҳолатам ҳам шуданаш мумкин аст зӯруш мебиёяд сатҳи зиндагӣ чӣ хел аст рӯзе ҳаст дорӣ рӯзе ҳаст надорӣ ба ҳамин ҳолатҳо ҳар хел зиндагӣ ҳам муҷаррои пастиву баландие дора ба худаш ай дасташо гирифтан дар кор ҳамун фарзандашон охе напиша ман дидам гирам омадаша гира кардам дидам ман ҳамин чиза дидам дар инстаграм фарзанд аз модарам маҳрум кардаам намешавад охе инам нодуруст аст